Ассалому алайкум дӯстони меҳрубон, подписчикои канали ман. Хуш омадед ҳама каса ба канали ман. Умедворум ки ҳама каса хуб ҳастен. Иҷода бошад тарзи тайёр намудани ош бо барги ток пешкаштонкадагӣ марҳамат тамошо кунед. Чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, ай танаи ток боша баргоша чиндестам. Иҷода якта пишак да ҳавли мо омӯхта шидагӣ. Духтарҷонам ҳарчи метяша ҳами рӯи ҳавлида мегарда. Вақте ки ман ягон кор карданишам думдуми одам чӣ хеле пишак мегарда ҳамҷода овозакуш омадай хай. Дар дурини хона хай раҳш наметӣ оне ки дар ҳавлӣ мегарда. Ин эҷа боша баргои тока чинда шудум. Мебарем хай хушрӯ када мешӯем шаю. Баъд фарш тайёр кардагиум нишон додагиум фарша дар дурини барги ток мемонем шаю мепечунем ша. Иҷода боша дар дег рӯған андохтагиум. Ай рӯғани пахта истифода мебарему рӯғани зағир андохтагиум. Ай ҳарду рӯғанҳо истифода мебарам барои ошмон ҳама вақт. Барои ош боша чӣ хеле ки ҳама медонанд пиёз дар корай, гӯшт дар корай, сабзи резакадагӣ дар кораю. Ба иҷа барои фарш боша отдельно гӯшту пиёз резакадагӣ. Иҷа боша очаҷони ман меҳмони хона омадагӣ буданд. Гуфтем якта оши бо лаззат кунем ду каса чӣ хеле модарҷон катӣ. Оши бо лаззат кардему хай кӯдако катӣ ҳама каса шиштем хӯрдем ба. Иҷода боша гӯшта мегирем дар блендер меандозем майдаш мекунем барои фарши дуруни ҳамун барги токай. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони меҳрубони ман, ҳазор раҳмати калон ба ҳамаи шумо. Видеои маро дастгирӣ мекунед, вақти хитона дареғ надошта комментария менависен, дар видеои ман лайк мемонед. Ай ҳамаи шумо миннатдорум апаҷону хоҳарҷонои ман. Худованди меҳрубон куҷое бошен Аллоҳ нигаҳбонтон бошаю ёру мададгортон боша дӯстони азизи ман. Чӣ хеле ки мебинед гӯшта қима кардум. Баъд дар болош пиёза меандозему намак, приправа хай меандозем мурч, зира андохтагиуму якҷоя мекунем. Иҷода боша гӯшта сирх кардуму ай болош боша ҳамун пиёзи резакадагия меандозем бирён кардан мегирам. Дар ӯ тараф боша фарш тайёр касудам барои дуруни барги ток. Баъди фарша тайёр кардан боша риштара мегирам. Дар сӯзан мегзаронему риштаи дароз бошада. Агар мақсад хоҳем ки майда боша ҳамун гирдаки барги токи шумо мепечондагӣ риштара кам мегирем. Вақте ки хоҳем ки размери ҳамун дегтон бошад риштара дароз гирифтан дар корай. Ин иҷода боша риштара мегирам хай дар сӯзан мегзаронам ақибша хай гиреҳ мекунем. Баъд барги тока мемонем дар дурунаш боша фарша андохта хушрӯ када ай ҳама тарафаш ҷамъ мекунему дар ҳамун сӯзан дар ришта меандозем ша. Баъд вақте ки гузарондани шиден духтаро дар байни ҳамаи барги ток боша ҳамаша андохта ҷамъ кунену сӯзана андозен. Ранги ҳами ҳамели дулона бори ҳамел мекунем да камира. Ҳами оша тайёр кардему вақтам камтар ки буд ба шорт партофтагӣ будам. Апаҷону хоҳарҷоноҳам хеле суханои хуб гуфтен. Раҳмати калон ба ҳаматон. Ман шукр мекунам ки ин қадар подписчикои беҳтарин дорам дӯстони азизи ман. Шукронаи Аллоҳи пок ки модари меҳрубон дорум. Модарҷонам боша дар ёшим дар духтараким ҳама ҳунарҳоро барои ман омӯхтагӣ буданд. ҳазор раҳмати калон. Очаҷони ман худованди меҳрубон ҳазорсола шаванд илоҳӣ. Мегӯянд ку оча чӣ гуна духтар намона. Шукри худованди меҳрубон. Очаҷонам сер ҳунаранд. Хай шукри худо манам ҳунардорум. Духтарчаам ҳоли ҳамаи пухтупазам да чақа меша. Мақсад чӣ хелеам кӯдак мардум пухтупаз мекунад. Дина боша шиштай ҳамҷа пирог пухтагия қай сёмка кардам дадашро рӯй кардам. Мегӯянд дадашки ранги очаш духтаракӣ ба ҳунаракай. Худованди меҳрубон мегӯям ки ҳамин духтари мара мисли ман духтари ба ҳунар шава илоҳина. Ин иҷа боша ҳамаи барги токора гузаронда шудагиум. Ақиби риштара мегирем қати сарош якҷоя када мебандем ша. Барои ки чӣ хеле вақте ки оша дам мепартоем ё ҳуй нашаванда хушрӯ маҳкамак беста. Иҷода ина пиёз сирхак шудагӣ ай болошак сабзира меандозам. Баъди ҳамаи сабзира андохтан бошад баъд намак андохтагиум. Вақтое ки мақсад саросематар бошум намак меандозам ки тез пучала шавада. Вақтое ки ба ҳазур бошум мақсад ба ҳазур оша ки карданӣ бошум об меандозам. Баъди оба андохтан боша баъд намак меандозам.
Иҷада боша навор кадаиста будам, ки якта апаҷон занг задиянд, номерома намедонам ютуб каналам гирифтиянд. Барои самбуса занг задиянд, пурсиданд ки чӣ хел кадан дар кор киранд, ки қабати самбусаи ту хушрӯ шава гуфта. Инам иҷада боша оба андохтум, телефон дар гӯшум буд, рости гап навор накардум. Ина иҷа боша оба андохтагиём, баъди сабзӣ пучала шуда, айболош боша ҳаму ҳамели барги тока хушрӯ када дар гирдакош мемонуму ва мемонем меҷӯша. Хушрӯ ки пухт, дирнакош ҳаму фаршакҳои дирни ҳаму ки пухтак, баъд бринҷа мешӯему, бринҷа меандозум. Иҷада боша бисёре ки навор мемондум пеш, духтаро мепурсиданд ки чӣ бринҷе истифода мебарен. Апаҷону хоҳарҷонои ман бисёртар дар ошум бринҷи лазер истифода мебарам. Бринҷи беҳтарина идаҳами. Ҳам ба баракая як пиёлаш боша, як табақ ош мешавад, да як таъму чини ош мешавад. Иҷада боша бринҷа шуштагиёму дар дег меандозум. Ман бринҷа тард намекунам, да ҳамин мешӯму дар дег меандозумша. Иҷада боша дар як дастам телефонаю, ба як дастам боша бринҷа андохта истам. Хай баъди бринҷа андохтан боша, очаҷонам боша бринҷа тунӯ кардагиам. Хай вақте ки хӯрок дукаса шавад, агар мақсад пухтанаш чӣ қадар бо ба мазза мебияд. Бо агар очаҷон бошад чӣ хела хӯроки бо лаззат мебияда. Худованди меҳрубон занҳои тоҷики моро ки дар ғарибиянд соғ саломат ба пеши волидайн, ба пеши падарҷону модарҷоншон биёраю. Худованди меҳрубон ранги мо сарҷамъ ҳама вақт бошанд. Илоҳинам омин. Иҷада боша чӣ хеле ки мебинен бринҷ обуш қоқ шид, дам партофтагиём, да баъди обуш қоқ шудан боша. Ина иҷа дегу маълумае ку обуш қоқ шудагия, хай ошум серуғанак омадагия. Ман оши серуғана дӯст медорам, чӣ қадar ба мазза мебияда бо. Ин ҳамихе ҳамаи бринҷа дар байн ҷамъ мекунемшаю, кришкаи дега мемонем, дам мепартоемша. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷада боша интернет-магазин як хоҳарак монанд баҳри шумо тавсия додастам, ки тамоми чизро аз ин ҷо дастрас карда метавонед. Обувҳои замонавӣ доранд, курпача доранд, пассуда доранд, абаяҳои зебо доранд, пастел доранд, нижни бельё доранд. Хулас тамоми чиза аз ин ҷо ёфта мешавад, духтаро. Ба ҳамаи шаҳрҳои Россия боша доставка доранд. Доставка ба Тоҷикистонам доранд, духтаро. Дароин тамошо кунед, силкаи ватсапшона боша, дар комментария закрепид мекунам, духтаро. Беҳтарин чизо доранд. Ман худам насиб карда боша, иншоалло як ду чиша заказ карданем, духтаро. Ин эҷа абаяҳоша бинед чӣ хел хушрӯяд, духтаро, платёшкати. Ман дар эҷа ҳар як донаш яктаи мондагиём. Не ки ай ҳама расидкош ҳастай, ҳама светош ҳастай, да, духтаро. Борошон боша борои беҳтаринай. Борошон боша борои качественай. Борошон ай Дубай мебияд, ай Қирғизистон, Гуанчжоу, Узбекистон, Дубай. Беҳтаринай, духтаро. Баъд посудаҳошонам посудаҳои нағзай. Чанд намуд багемаҳои фасон доранд. Посудаҳошон боша новинкаи, духтаро. Баъд стол доранд, дег доранд. Хулас ҳама чия ёфта метавонед, да, ин сайт. Дуроин тамошо кунед. Ин боша абаяи хидмат. Хоҳарҷоне ки ду бор шуд менависен абаятона нишон тиҳед дар навор пӯшидагима. Ина хоҳарҷон абаяи хидмат. Не ки и абаям бовар кунед 5-6 сол шуд мепӯшам. Аллакай хонапӯшак шидагиай. Ман ҳама вақт айболои курта абая мепӯшам, да, якҷоравак. Бисёри бад абая дорам. Ия хонапӯшак кардагим, рости гап. Ина иҷада боша оши ман кардагӣ дам хӯрдаг. Ина бинед дӯстони азиз, чӣ хел бринҷи хушрӯе ҳамин бринҷи лазер. Бринҷ мақсад дона дона мешад, да. Ана иҷада боша оши ман кардагӣ тайёр шуд, дар табақи чӯбӣ кашидумша. Хай оши беҳтарини бо лаззат буд, дӯстони меҳрубон. Баъди оша кардан боша шоколадни кекс кардагӣ будум. Ваям хай камтарак навор кардагиём. Тарзи тайёр карданаш нестаю, не ки як рӯз тайёр мекунам. Дар влогом бисёри бадай ҳамин пирог, кекс бисёри бад кардагиём ку. Барои бисквити кекс боша 3 дона тухм дар кор, 150 грамм шакар, 100 грамм сметана дар кора, 100 грамм рӯғани алена, як пачка разрыхлитель дар кора, 400 грамм орд дар кора. Барои глазури болош боша какао дар кора, шакар, шир, сливични масло. Ай ҳамино як қошиқи меандозем, дар болои газ мемонем, меҷӯша, ғафсак мешавад. Баъди ҳамин кексмона пухтан боша, камтар хунук ки шуд, мебуремша, айболош боша глазури тайёр кардагиро мерезем. Баъд клубник ё ки кокос, чӣ хеле ки худтон дар маъқулай, оrom метиҳед, да, духтаро.
Ин эҷода бошад тайёр кардум дар лист мерезем, дар дараҷаи 200 градус мепазем ина. Ин ранги бисквит мақсад дер пухтанаш дар кор неда, тез да мепазаем. Барои ҳамин 200 да мемонему мепазем. Баъд иҷа холодильникамда клубник гирифта мондагим бисёр гирифта мондум. Ҳозир ҳаво гарм ки аста, клубник тез вайрон мешавад. Барои ҳамун нимша хурдагиему мақсад чӣ хеле вақте ки аз бозор меорем, нимша мехӯрем, нимша дар холодильник мемонам. Барои пухтупаз карданам шакар зада мемонам. Ин эҷа бинед глазури ман тайёр шуд. Глазурро мегирем, дар болои ҳамин бисквити тайёркардагӣ мерезем. ғафси хушрӯвай дӯстон, ина бинед тайёркардагиём. Ина глазурро рехтам дар болош тунук кардагиёму, баъд ай болош боша клубник мондагиём. баъди клубника мондан боша дар парракошон камтар кокос рехтагиём. Ай ҳамин тайёр кардем, не ки беҳтарин айда. Тез да тамом шуд, кӯдако хӯрдан хеле маъқулшон шуд. Чӣ қадар мулоими воздушни омадагие. баъди шоколадни кекса пухтан бошад. ҳавои Тоҷикистон гарм шудагие аллакай. хонакҳои ман хай римон рафтаистай буд шуд қариб. Хай шукронаи Худованди меҳрубон. баъд қолиншӯӣ кардем. духтарҷони машаллоҳум қолин шуштагие. давоми наворда боша камтарак хай навор кардагиём. Ай қолиншӯӣ духтарҷонам. иҷода бошад навора ба анҷом мерасонам дӯстони меҳрубон. То наворҳои оянда Худо нигаҳбони мову шумо бошад. Дар паноҳи Аллоҳ бошен. Ҳар куҷое бошен, Худоҷон нигаҳбонтон бошад. дӯстони азизи ман.